ассалому алайкум бардор азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса чӣ хелен? Созен хубен? Ирӯз 20 сентябри соли 2023. хоб якчанд дона мошинаро обзор кардем аз рӯи комментария. навори пешнаро хондем комментариёро. Toyota Corolla, Toyota Camry, Chevrolet Lacetti, Nexi. хоб Audi мондем, ду дона Opel мондагем, BMW ҳаст як дона ва дигар мошино аз рӯи комментария хулоса пешниҳод кардем. бардори азиз, хотири меҳнатои мо аму лайкотона монен, ба канал подписатсия кунен. вақте ки подписатсия карден, аму тугмачаи зангуларо зер карда монен. баъдан мо навор кардан шумо хабардор мешен. дар аму комментария нависен ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозимай. мо ҳаракат карда аз рӯи комментария барои шумо навор мекунем. хоб ваз 2106 бо нархи 6500 сомонӣ пешниҳод кардем. ваз приёра ҳам дорем бардор азиз, дар ҳамин наворай тамошо кунен. хулоса дастгирӣ кунен аму тугмачаи лайкай дар аму тарафи дасти чапай бардор азиз, аморо зер карда монен, комментария беҳтар нависен. мо бошем эълон аз сар мекунем, шумо тамошо кунем фақат бардор азиз. мошини фурӯши якм аз Audi A6 сар мешавад дӯстон. солаш 1998 солай. ҳамин мошина мо аз рӯи комментария пешниҳод кардем. хоб нархиш 60,000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ, рангиш сафед, мотор 2.8, коробка автоматика. хоб маълумотое ки мо дар равон кардам мехонем бардор, нигоҳ кунен. мошин ҳолатиш хубай бардор аз Audi A6, 4 балони нав, боз балони запасноям дорад, кондитсионер ях, гази евро 4, кожни салон, свети сафед. хоб хулоса балонош 80-90%, расход надора, состояние мошин тенҷай. хоб камтар дар ҳамин сурат бачаҳо хай хирай дидестен савдо дар назди мошинай. ҳамин қа маълумот мо дар равон кардан. хулоса худотон занг зад оиди мошин бо маълумотша бигирен. дар ҳамин экран дестен состояние мошин, даронаш чӣ хелай, оқиби мошин чӣ хелай. оиди маълумото дар ҳамин рақамо занг зад дар душанбе мошин. мошини фурӯши дигари бардори азиз, Opel Vectra A, солша 1994 дар роғун бо нархи 15,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин газ, ранги сирх, мотор 1.6, коробка механика. маълумотро нигоҳ кунед. мошин дар ҳолати хубай, ҳолати миёна қарор дорад. балону нав, хадавои нав, камгаштагай. мошин дар сурат чихеласай ҳамоай. варианти алишира мебинем. бошад агар хитон пешниҳод кунем. хулоса ягон мошин боша агар арзона қимат варианта пешниҳод кунем. мошиное ки қиматан ягон сум болоӣ метиҳем, мошиное ки арзона ягон сум битен. вариантро худотон пешниҳод кунем. Opel Vectra B, солаш 1994, 987 49 96 86 рақамош барои тамос. ҳамин лайкотона монен бардор азиз. меҳнатое ки мо мекунем шумо қадр кунен. дар ҳамон комментария беҳтарин навор ёки бадтарин навор нависен. мо миннатдорем аз шумо. мошини фурӯши сеюм бардор азиз, нигоҳ кунен. Opel Astra F, солаш 1996. мошин дар Қурғонтепа, дар Бохтар. нархиш 33,000 сомонӣ меган. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. дар кузупи хечибек, ранги сурх. мотор 1.6, пробегиш 111,000 пробег дорад, нишондагӣ анқа километр. коробка передач боша механика. маълумоташа мехонем. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. задагӣ пусидагӣ надора. мотор 100%, газ бензин кор мекунад. аккумулятори пачка, 4 балони пачка яхела, краскаш свежи хичай. хоб тозаи хулоса айёчот баровардагай. фақат харидор аниқ боша бо муомила мекунем. илтимос беҳуда зангмо назанен, нороҳатмо накунен. ҳамин қа маълумот худотон бо занг зада дар рақамош пурсон шен. Opel Astra F, солаш 96. ҳамин қа маълумот онро равон кардам. мошини фурӯши чорум дӯстон азиз, Toyota Corolla аз рӯи комментарияш дагаи навор. солаш 2007 дар душанбе бо нархи 85,000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини холӣ. кузов седан, ҳамин хел краска, ҳамин хел состояние. объёмиш 1.8 литр. коробка передачи автоматика. Toyota Corolla, солои 2007, мотор 1.8 дуал. состояние вагон, срочно фурӯшиай. мақсади фурӯшмон сохтмон дорем, ремонт кардастем, мефурӯшемеш. харидори аниқ илтимос кардан, занг занен, намехаридакото муроҷиатсо беҳуда нороҳат мо накунем. ягон сум савдо ҳам мешавад.
арзон мешава. рақамоша мондем. бардори азиз, худотон занг зад, оиди мошин аз ҳоли аҳволи мошин хабардор шин, баъд рафта харидорӣ кунен, беҳтарин коро мешава. мошини фурӯши панҷум Toyota Camry. ишам хостанд ки мо навор кунем солиш 2011. мошини айни ҳол дар душанбе бо нархи 95000 сомонӣ фурӯхта мешавад. кузов седан, мотор 2.4, сӯзишвориш гибрид. коробка автоматика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. айни ҳол 95 сомон мегем муомила мекунем. хоб масъалаи дарунша дестем. тозаи хушрӯ, мултирул. хоб кондитсионер ях, печка кор мекунад, баллонош нав. состояние хуб, моторош дар ҳолати корӣ, задагӣ пусидагӣ нест. хулоса ҳолаташ хубай, касе мехарад пушаймон намешавад. 95000 сомонӣ фурӯхта мешавад. краскаш ягон ҷош трешина надорад. ҳолати мошина мода қайд кардан созай. мошинхаро худотон занг зада оиди мошин маълумоташа бигирен. дар аммо комментарӣ нависен кадом мошинро зиёдтар ба навор гирем. мо аз рӯи комментарӣ ҳаррӯза мошин пешниҳод мекунем баҳри шумо дӯстон. хулоса автоматика мошин. мошини фурӯши шашум дӯстон азиз. Daewoo Lacetti солиш 2008 дар душанбе бо нархи 30000 сомонӣ фурӯхта мешавад. хулоса дусе навор буд ки мо ами Lacetti-ра пешниҳод карги набудем, рости гап наёфтем. бисёрҳо хоҳиш мекунанд хай навем айчо мемонем бародар азиз. хатона фикр кунед. коробка механика. мошин дар ҳолати корӣ. хоб мотор овоз дора кам-кам, кондитсионерш кор мекунад, ҳуҷҷати солона дора. мошин бо муомила мешавад. савдо даранзи мошинай. хоб барои просто санҷидан илтимос кардан занг назанед. харидории аниқ боша муомила мекунем. мақсади бародара худтон фаҳмиден. мошинхарои азиз, беҳуда занг зад, просто як занг занем ки чӣ хеле состоянияш гуфта пурсида занг назанен меган. солиш 2008 30000 сомонӣ дорен. рафта муомила кунем, мошина бигирем. сӯзишвориш бензин газ, моториш 1.6. мошин хеле гаштагиай. 11000 пробег дорад. ваз приора. мошин навбатӣ. соли 2008 дар душанбе бо нархи 28000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ. краска мокри асфалт, объем 1.6, коробка механика. мошина ҳолаташ хубай, айчот баровардагиай, ҳуҷҷати солона мекунем тамом. харидори аниқ бошад муомила ҳам мекунем. илтимос беҳуда занг назанед, состоянияи мошин созай. ҳамиқа маълумот оиди маълумоти муфассал гуфтан занг занед. рақамош 200 00 78 91. занг зад мепурсем. лада ваз приора. состояние хуб, 2008 сол, 28000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин. ҳамин состояние хулоса бародори азиз, занг зад пурсен. дар амон комментарӣ нависен. навораи мо шумода писанд ҳаст ё нест, мошинои қимат монем, мошинои арзон монем. мо аз рӯи комментария фақат навор мекунем бародори азиз. мошини фурӯшии навбатӣ бачаҳо азиз. ваз 106 солиш 1996 дар рашт 6500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ. кузов седан, мотор 1.6, коробка механика. мошин ҳолаташ хубай. нафарое ки моро аз тиктоки инстаграм тамошо мекунем, мо просто як навора реклама кардем. 9 тайга мошин дар ютуб бародор азиз. ҳамин як навормон 10 дона мошин дора. лайкотон амоне чанд каре метонен лайк монен. дар аму ютуб далер офисиал мошин бозор нависен. хоб саҳифаи мода пайваст мешен. беҳтарин мошино, мошинои арзон ҳаррӯза мемонем. мо дарем тамошо кунед. лайкотон амонен. аммо рақамои 931 07 90 90 ватсапи моай. реклама барои муроҷиат кардан мошини хона боша равон ки реклама мекунем. мошини фурӯши навбатӣ дӯстон азиз. Kia 2012 сол дар Хуҷанд бо нархи 115000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мақсад ҳолаташ хубай. сӯзишвориш бензини холӣ. кузов седан, мотор д, пробег 141000 км, коробка автоматика. солиш 2012, панорама, старт стоп, безключевой доступ, фара д лупа бахшиш. хоб обогрев рул, 5 моҳа документ, 5 моҳа
тонировка техосмотр 5 моҳай мотораш 2 литр бензин хоб бензини холияй газраги неста меган состояние хулоса созай ягон мошинхари конкретни занг зана ҳамаш 100%. ҳамиқа маълумот мода додан дӯстон азиз. Kia K мошини фурӯшии навбатӣ ахирон ам бигем хато намекунем дӯстон азиз. Chevrolet Nexi соли 2002 дар Душанбе бо нархи 15000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвоиш бензин газ кузов седан мотори 1.6 коробка механика мошини корхона ҳай мега камтар хоб рафтагиай мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Кондитсионер газ бензин дора маълумоти бештар тавассути телефон. Дигар чӣ мефурад дӯстон? Мошина бинен тозаакай. Ман фикр мекунам ки мисол айма нестам мошини мо дар равон мекунан баъзе маълумоташа пинҳон мекунан. Худотон занг за оидиш бо маълумотро бигирен дӯстон азиз. 15000 сомонӣ мефурӯшанд. сӯзишвоиш бензин газай. ҳамон нафарое ки мо тамошо кардем дар рӯи экранатон мошини навай бардор азиз. дароен канали нави мо подписатсия кунен. беҳтарин мошини ҷамъ мондагем. фақат моро дастгир кунен. хотири миннатои мо лайкотона фаромӯш накунед. боқӣ дар амони